Ман ин пои шутурашон мана. Хеле пои шутур. Хеле пои шутур мана. Як дона. Ино чанд нафар ҳастанд? Киё? Хоҷа Илҳом Валӣ ин кас калонашон. Яъне эътиқоду эътимод карда инҷо мебинед. Худо бо умеди маша бутиам дастгир мегӯем ку. Ин кас саб Инҷо марқади Хоҷа Илғори Валӣ аст, ки ҳар мардум аз ҳамин треза нигоҳ карда. Субҳоналлоҳ, ҳоло имрӯз қарор дорем мо дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон, вилояти Сурхондарё ва деҳаи Сангардак, ки воқеъ дар ин ҷо бузургворе бо номи Хоҷа Илғори Валӣ хобидааст. Мо омадем, ки дар бораи ин шахсият каме ҳам бошад маълумот пайдо карда пешкаши шумо гардонем. Барномаро пазиро бошед, лайк, комментария, подписатсияро фаромӯш накунед. Мардуми Ӯзбекистон, салом аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, боиси хушнудиву хушбахтии мо аст, ки дар ин деҳа тоҷикнишинон хело бисёр буданд ва ин кӯдакеро, ки дар назди мо мебинед, бисёр бо лаҳҷаи хуби тоҷикӣ сухан мегӯяд. Мегӯям, ки ана ҳамин бародар барои мо кӯмак мекунад. Кане, пештар биё. Хуб, додарҷон, салом алайкум. Ино чанд нафар ҳастанд? Киё? Хоҷа Илҳом Валӣ ин кас калонашон. Хуб. Ва Хоҷа Асмин, Хоҷаи Пок, Хоҷа ва Хоҷа Пок, Хоҷа Пеш Хуб. ва Хоҷа Обгарм, Хоҷа Хоҷа Оби Гарм, Тоҷикистон. Ҳам кас аст, панҷ кас. Ва Хоҷаи Хубон, Хоҷаи Обгарм дига ва Хоҷаи Пок, ҳаминро панҷшон якдигар. Хоҷаи Пок ҳамин ҳамаашон якдигаршон тофта местанд. Ҳамаашон як дунг буда, масалан. Ҳамашон, яъне маънои гапи ин ҳамин аст, ки дар як ҷой қарор ҳастанд, ки ҳар тараф ба ҳастанд, не ки якдигари масофаи дурам бошад, ки ҳамдигарро чӣ дида местанд, мебинанд ҳамин. Хоҷа Илғор Валӣ инҷа ба Хоҷа Пеш он дунг ба он тараф. Хоҷа Асмин ин тараф ба. Хоҷа Покам ҳамон тараф ба. Ва Хоҷаи Хубон мемонанд шаршаи он тараф. Хоҷаи Хубон қишлоқшон аст. Хубон. Хубон. Шумо шаҳрванди Тоҷикистон? O'zbekiston, O'zbekiston. Не ки тоҷика медонед? Ай куҷо медонед тоҷика шумо? Қишлоқ тоҷик. Qishloq tojikda. Ҳамин қишлоқ тоҷикнишина. Саломат бошед, додарҷон, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Барои мо хело аҷиб буд, ки ин ҷавонписар ба мо меваву оби нӯшодании ройгон дод. Худо умратро дароз кунад. Аз деҳ то назди зиёратгоҳи Хоҷа Илғори Валӣ тахминан 1240 зинапоя мавҷуд аст, ки мардум бо талошу заҳматҳои зиёде ба ин ҷо баҳри зиёрат меоянд. Мо низ ваъда додем пеши худ, ки то зиёрат накунем, аз роҳамон пас намегардем. Агар Худованд мартабаю бузургиро надода бошад, бовар кунед, ин қадар мардум аз худи ким куҷо пиёда ба зиёрати ин шахс мебиёд. Мо ҳоло омадем, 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 тахмин, агар хато накунам, зиёда 800-900 зинапоя гузаштем, то ҳол ба ҷои лозима нарасидаем. Лекин Худо насиб карда бошад, то мо зиёрат накунем, ба қафо бар намегардем. Як бор лестницаҳоро нишон тӣ. Ҳоло мо насиб карда бошад, ан ҳамон ҷо ба боло мебароем, Худо насиб карда бошад. Ба гуфти сокинони ин маҳал, ин ҷо пои нақши шутури ин бузургвор ҷойгир шудааст, ки мардум об пошида ҳар гуна орзуи нияти худро мегуфтанд. Ин мард ба мо дар доираи ин авлиёи Худо Хоҷа Илғори Валӣ каме ҳам бошад маълумот медиҳанд, зеро мо дар бораи ин шахсият дар ҳаётамон якумин бор мефаҳмем. Пас биёед, бишнавем, ин мард чӣ мегӯяд дар доираи ин шахсият. Авлиё бом номашон Хоҷа Илғори Вали бом мегӯянд. Хоҷаи Илғор ҳамон мазори тепсар мегӯянд, на пешашон. Авлиё бом қабршон тепа ба ҳоли бо 150 та зина мебуроед. 150 зина мебуроедтон, боло бам дуни хона ва қабри авлиё бом. Ва табъан намозхона аст, ки мехоҳад намоз мехонад, қабр зиёрат мекунад. Ин ҳам авлиё бом шогирдашон. Ана об одамо охира истодем ку. Авлиё бобо оби замзам аст. Авлиё бобоя. Оби замзам микалон куҷо ба Каъба килад. Сафо Марва мани Каъба анҷо менишид. Пасол ҳамин вақт мо ҳаҷи калон будем се кас. Ман, модарам, аёлам се кас. Аз модарам ҳам нишон мекунам. Анам авлиё бобо оби замзам аст. Мани пои шутурашон мана. Хеле пои шутур. Хеле пои шутур ана. Як дона. Авлиё бобо пои шутур. Ҳа, аку вай ихтиёрӣ. Мулк шакум об менеша ба ният мекунад. Ҳамун авлиё бобо, ҳамун Арабистон. Пои шутур Расулуллоҳ мумкин посона лағат кирикта одамо ҳамун нияти мекунад. Ва ихтиёрӣ. Агар раваду аку наҷот писад вай ширк мекунад. Худованд меписад. Ин аку инҷа туризм ба даромад. Ягон кас ино кунед, ҳамун зиёратчиҳо ихтиёр худашон буд. Чӣ кунанд ихтиёрӣ, маҷбурӣ ҷош нест. Бемано. Ва манҷа ин чашми калон аст. Инҷа бо фарзанд талаб, анҷа фарзанд талаб мекунад. Ҳам кӯл бо дастшон тела мекунанд. Аллоҳ ҷон ҳамин ҳурмати авлиё бо мо бо бача ки, духтар ки, писар ки, духтарак ки ният мекунанд. Як сол ба Худованд ҳамин насиб мерасонад. Худованд метиҳад авлиё бо мо каромот аст. Каромат авлиё ҳаққун, каромати авлиё ҳаққан. Ҳамин обои вайсон ҳамино. Ва охир давона анилҳамд. Ин чашмаест ки сокинони Ӯзбекистон, Тоҷикистон умуман ин ҷои сайёҳӣ таъин шудааст. Ин ҷо омада як чизеро ният месозанд то ки Худованд баровардаи ҳоҷат гардонад. Пас аз он оби ҳаминро менӯшанд. Амакҷон, бори дигар салом шумо хати. Номи шумо чӣ? Номи Ҳаким. Акай Ҳаким. Мо дар ҳамин ҷо бори аввал омадем. Чӣ хуб. Аллоҳ розӣ шавад аз шумо. Омин. Гуфтан инҷо қадамҷо ва зиёратгоҳи бузургон аст. Кӣ ҳастанд ҳамин бузургон? Чӣ медонед дар бораашон? Хоҷа Илғор Валӣ бобо мо зиёратгоҳашон. Ҳаминҷо? Ҳаминҷо. Хуб. Ин инсон авлиё, Худо назар кардаги инсон. Аллоҳ ҳар як азизон як хислат метад, ин кас фарзанд хислаташ мегирад. Хуб, чӣ хислат додаги аст? Фарзанд ва тобин ин кас. Ҳа, яъне эътиқоду эътимод карда инҷо мебинад. Худо бо умеди маша бутиам дастгир мегӯям ку. Ин кас сабаб чӣ? Сабаб чӣ? Яъне ёрони Худо Худо набошанд, лекин зи Худо ҷудо набошанд. Ба ҳамин маъно омадаги ҳастанд. Авлиёҳо Худо не, а Худо ҷудо не. Бале, дӯст, яъне инҳо ихлосу халос, дӯстдорони Худо. Ихлоси Худо. Ино ба ихлос мекунед, а Худо пурсида халос карда метиҳанд. Ино ба ихлос мекунед, ино аз Худо пурсида халос карда метиҳанд. Хуб, боз чӣ медонед дар бораи ҳамин нафарҳо? Ин кас шуд медонисти ки мо ҳамин. Туя изи мегӯяд. Фаҳмидигими шумо? Не. Ҳамин санг ба туя изи. Ҳар як зиёрат дорам мегӯяд, авлиё каромот монда рафтагӣ. Хуб, чӣ каромот монда рафтагӣ ҳастанд? Пои шутурашон. Ҳозир дар ҳамин санг пои шутури ҳамин кас Пои ҳаст? шутур ҳаст. Ҳозир ӯ дида мешавад, а? Дида мешавад. Саломат бошед, амакҷон. Кадом вақти Тоҷикистон омадед, мо дар хизмати шумо. Ҳазор раҳмат. Ҳамчунин бошад, бемалол гӯйтон, мо асло мо ёрдам мекунем. Як ду те дузираш ба мо. Илоҳ омин. Каромоти ин марди Худо дар ҳамин будааст ки нафарҳое ки эътимод карда ин ҷо омада талаб аз Худованд месозанд ки маро соҳиби фарзандгардон, ҳатман баровардаи ҳоҷат мегардидааст, ба гуфти сокинони ин маҳал. Ин оби замзам номгузорӣ карда мешавад ба гуфти мутаваллии ҳамин ҷо. Инро ба як нияте менӯшӣ, акнун Худованд худаш медонад ба ҳамон ниятат шояд расид. Азиз, ҳамин ба гуфти мутаваллӣ, ҳамин ҷо пои шутури шутуре, ки аз ҳамон бузургвор ин ҷо хок шудааст, ба як ихлосе меояд. Албатта, ҳама чизро Худованд медиҳад, танҳо метавонад инҳо як сабаб бошад. Яъне мардуми зиёде ба ин ҷо ҷамъ меояд, ба хотири чӣ ҳоҷате ё чӣ ихлосе ё чӣ камбудие дорад дар зиндагӣ, ба ҳамин ҷо об мешапад ва оби ҳаминро ҳаракат мекунад, ки истеъмол намояд. Агар Худованд азиз накарда бошад, ҳеҷ кас барои зиёрати ин ҷо ин қадар машаққат кашида намеояд. Ба ҳамин боварӣ гуфтан метавонем, ки азиз кардани шахсият дар дасти он Эзиди пок аст. Мо ҳоло ба ҷои лозима нарасидаем. Субҳоналлоҳ, мо ба хости Худованд ба ҷои лозима, яъне ҷое ки бузургвор хуфтанд, Хоҷа Илғори Валӣ ин ҷо аст, расидем. Яке аз каромотҳои эшон ҳамин будааст, ки ҳар нафаре ки ба хотири тифл бефарзанд мебудааст, ба ин ҷо қадам мемондааст, албатта Худованд ба хотири азизи ӯ онро беҷавоб намегузоштааст. Ба ин хотир мегӯянд, ку ихлосу халос. Дӯстони азиз, яъне ин ҷо марқади Хоҷа Илғори Валӣ аст, ки ҳар мардум аз ҳамин треза нигоҳ карда, чизе дар дили ният дорад, гап мезанад ва Худованд бо хости Худованд дуруст мешавад. Тасаввур кунед, ки 1240 зинапояро мегузарӣ, то ба ин ҷо омада расӣ. Бениҳоят, бениҳоят хуб аст, агар ки насибатон карда бошад. Ин буд маълумотҳои ба даст овардаи мо дар доираи Хоҷа Илғори Валӣ, ки воқеъ дар Ӯзбекистон хобидааст. Шояд мо дар куҷое дар ин гуфтаҳо хатое карда бошем. Умедворам, ки Худованд моро мебахшад, зеро яке аз хислатҳои Худованд бахшанда будан аст. Шумо низ дар куҷое агар хатогии нодурусте мо гуфта бошем, умедворам, ки моро дуруст дарк месозед. Тамошобинони азиз, боқӣ Худованд нигаҳбони шумо бошад ва ин зиёратро низ Худованд насиби якояки шумо гардонад. Худо ҳофиз, то барномаҳои оянда.